Рӯз ба хайр Мухлисони Барселона. Миралим Пиянишро католиниҳо ба Бешикташ иҷора доданд. Дастаи Туркӣ 275 миллион евро дар як мавсим ба ӯ маош медиҳад. Барселона дар соли 2022 Лейпцигро маҷбур месозад ки ба трансфери Олмо там ба таслим медиҳад. Шартнома аллакай мувофиқ гардонида шудааст. Бартомеу Гризманро аз нигоҳи варшӣ ба даста навовардааст. Мақсади ӯ нуфузи Месси ва Суарезро дар даста кам кардан буд. Барселона музокиротро оид ба тамдиди шартномаи Ансу Фати ва Педри оғоз намудааст. Депай гуфт ки акнун лидери даста ӯ хоҳад буд ва Месси мисли китоби хонда бояд пӯшида шавад. Дар бораи ин хабарҳо имрӯз маълумот пайдо хоҳед кард. Дӯстон, вақтҳои охир дастгириятон кам аст ва мо низ инро аҳамият дода мотиватсия барои видео кардан надорем. Аз шумо танҳо лайк ва комментария навиштан аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. Акнун дар ягон ҷо баъз рушнед мо бошад сар мекунем. ҳоло ки футболи даставӣ дар танаффус аст, моро дар ҳама қитъаҳои ҷаҳон бозиҳои даври интихобии ҷоми ҷаҳон 2022 интизор аст. Рақобатҳо хело шавқоваранд ва барои ҷолибтар шудани тамошои онҳо дӯстонамон аз 1х коэффициентҳои баланд пешниҳод мекунанд. Дароед регистратсия кунед ва истифодаи промокоди Барса тиҷиро фаромӯш насозед, зеро бо он метавонед дар аввалин пардохт то 1140 сомонӣ ба даст оред. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Барселона нимувзятгар Миралим Пиянишро ба Бешикташ ба иҷора дод. Дастаи Туркӣ хабар медиҳад ки ба футболбоз 2 миллиону 750 000 евро маоши тоза, яъне баъди супоридани андоз пардохт хоҳад кард. Яъне ки Бешикташ як ҷузъи музди меҳнати футболбозро бар уҳда мегирад ва ӯро бе ягон маблағ ройгон ба иҷора мегирад. Пештар хабар дода буданд ки маоши футболбоз 10 миллион евро дар як сол мебошад. Дар мавсими имсола Пияниш ҳоло ягон бор вориди майдон нашудааст. Шартномаи ӯ то 30 июни соли 2024 муҳлат дорад. Чуноне ки дар видеои гузашта қайд карда будем, Пиянишро аз Ювентус дар вақташ бо Артур Барселона иваз кард ки маоши Артур ҳамагӣ 3,5 миллион евро дар як мавсим буд. Бо Пияниш шартномае бастанд ки мувофиқи он 10 миллион евро маош мегирад. Ягон бор ба майдон намеояд. Акнун ӯро ба Бешикташ ройгон ба иҷора медиҳанду бо зиёда аз 7 миллион еврои дигар ба ӯ маош медиҳанд ки дар як дастаи дигар бозӣ кунад. Фақат барои тамрин карданаш дар Барселона 10 миллион гирифта, барои дар дастаи дигар бозӣ карданаш аз Барселона боз 7 миллион еврои дигар мерӯёнад. Шумо тасаввур кунед ки табақро бо коса иваз мекунеду косаро ба ҳамсоя ҳадия мекунед ва барои дар коса хӯрок хӯрдани ҳамсоя боз маблағи дар таом сарф кардаашро пардохт мекунед. Нашрияи Мундо Депортиво хабар медиҳад ки соли оянда Барселона ба масъалаи Дани Олмо дубора бармегардад. 31 август пешниҳоди Барселона бо маблағи 58 миллион евро аз ҷониби Лейпциг рад карда шуд, чунки олмониҳо барои фурӯши лидери дастаи худ 75 миллион евро талаб карданд. Худи Олмо хеле хоҳиши зиёд дорад ки ба камно гузариш кунаду шартномаи 5-сола ба имзо расонад. Акнун Барселона музокиротро аз сари нав шурӯъ намуда мақсад дорад ки моҳи январ ё тобистони соли оянда масъалаи гузариши Олморо ҳал намояд. Дани Олмо дар чемпионати Аврупо бисёр олӣ баромад намуда буд. Шояд арзиши 75 миллион евроро надорад, чунки Мухлисон аллакай аз харидани бозингарон бо маблағи калон метарсанд. Гризману, Дембелеу, Каутино, Кофис. Бо ин нарх метавон Холландро харид ки дар шартномааш бандои мавҷуд аст. Тибқи он ҳар дастае ки барояш 75 миллион евро пардохт кунад, ӯ ҳаққи гузариш ба он дастаро дорад. Вале мушкилӣ дар он аст ки баднафстарин агенти одам Мино Раёла бо Холланд ҳамкорӣ дорад ва барои гузариши футболбози норвегӣ ошкоро эълон кардааст ки 40 миллион евро ҳаққи хизмат мегирад. Чуноне ки нашрияи спорт хабар медиҳад, собиқ президенти Барселона Хосе Бартомеу Гризманро ба хотири нуфузи Месси ва Суарезро пас кардан харидааст. Шӯъбаи варзишии бошгоҳ харидани Гризманро машварат надодааст. Сармураббии он вақта Валверде низ аз ин гузариш хурсанд набуд. Вақте ки Месси ба Валверде суол медиҳад ки агар Гризман ба даста ояд дар кадом мавқеъ бозӣ мекунад, дар ҷо Валверде сарашро хам мекунаду чизе намегӯяд. Вақте ки капитанҳои даста хабари гузариши ӯро аз матбуот шуниданд, ба Бартомеу савол доданд ки оё ин рост аст. Бартомеу дар ҷавоб гуфтааст ки ин хабарҳо асос надоранд ва Барселона Гризманро намехарад. Чоҳкан зери чоҳ мегӯянд. Ҳеҷ гоҳ бо пас кардани нуфузи легендаҳои даста нуфузи президент баланд намегардад. Вале Бартомеуи ҷоҳил фикри дигар дошт. Бо ин кораш ки нуфузи Суарес пас нашуд, чунки ба дастаи собиқи Гризман гузариш намуда чемпиони Ла Лига гардид. Нуфузи Мессиро бошад дар Барселона то абад ягон кас пас карда наметавонад. оқибат худи Бартомеу шарманда дар тамоми ҷаҳон шуду бенуфузтарин президент дар таърихи Барселона. Акнун на Месси, на Суарес ва на Гризман дар Барселона боқӣ монданд. Дар байни мухлисону бозингарони Барселона ба нуфузи Бартомеу ба ҷуз лаънат чизи дигаре нест.
Барселона аллакай музокиротро оид ба тамдиди шартномаҳои Педри ва Ансу Фати оғоз намудааст. Шартномаҳои ҳардуи бозингарон то соли 2022 эътибор дорад. Даста имкон хоҳад дошт ки ба таври автоматӣ боз барои 2 соли дигар шартномаи Педриро давом диҳад, вале каталониҳо намехоҳанд аз ин истифода кунанд, чунки ба муҳлати дарозтар шартнома банданду маоши Педриро зиёдтар гардонанд. ҳолати Фати низ ба ин монанд аст ва Барселона метавонад барои 2 соли дигар қарордодашро идома диҳад, вале агенти бозингар мегӯяд ки ин банд аллакай бекор гардидааст ва ҳангоми ба имзо расониндани шартнома Ансу Фати 18 сола набуд. Ба ҳар ҳол даста мехоҳад бо ҳар дуаш шартномаи нав ба имзо расонад ва ба қарибӣ бояд ин ният амалӣ гардад. Хотиррасон мекунем ки Ансу Фати рақами 10 нави даста гаштааст ва падараш иброз намуд ки баъди рақами 10ро ба писараш бовар кардан чанд бор гирён шудаасту умедвор аст ки писараш ба ин рақам муносиб будани худро исбот мекунад. Як феъли Лапорта хеле ба ман писанд аст ки такя ба бозингарони ҷавон мекунад. вобаста ба вазъе ки айни ҳол Барселона дар он қарор дорад, ин тасмими хеле олист. гумон мекунам Месси ҳам шод аст ки рақамашро маҳз Ансу Фати соҳиб гашт. дар ёд доред Месси чӣ гуна Ансу Фатиро дар оғӯш гирифту аксашро дар инстаграмаш монда буд. ба гумонам ӯ эҳсос кард ки меросбари асосияш Ансу Фати хоҳад шуд ва мо ҳам умедворем ки унвонҳои зиёдро дар оянда ба даста меораду барандаи туби тиллоӣ мегардад. Мемфис Депай дар бораи рафтани Месси гуфт ки лидери нави даста ӯ хоҳад шуд. аз рафтани Месси ягон ҷои Барселона кам нашудааст ва ман метавонам ки мисли ӯ дар Барса бозӣ кунам. саҳифаҳои китоби Месси дар Барса кайҳо пур гардиданд ва акнун китоби нав бо насаби Депай оғоз мешавад. бо омадани ман набудани Месси аҳамият надорад ва бозии ман аз вай ягон камӣ низ надорад. гуфт Депай. дӯстон, шумо дар ин бора чӣ фикр доред? оё Депай бо бозиҳояш дар Барса метавонад мисли Месси гардад ё ин ки Депай худписандӣ карда Мессиро бо ин суханҳояш пас зад ва худро мехоҳад дар дили мухлисони Барселона ҷо кунад? ҳатман фикрҳои худро дар ин бора дар комментария нависед. шумораи зиёди маҳсулотҳои химиявие ки мо истеъмол мекунем ва истифодаи телефону компютерҳо ба саломатии мо зарари калон мерасонад. аз ҷумла рехтани мӯи сар, паст шудани иммунитет, надоштани риш, харобӣ ва суст гардидани қувваи мардонагӣ. ҳама ин бемориҳоро бояд бартараф кард, зеро саломатӣ неъмати бебаҳо аст. ширкати Азия Маркет барои давои ҳамаи ин дардҳо доруҳои табиӣ ва босифатро пешниҳод мекунад. ҳамчунин доруҳои мо барои бартараф кардани дарди меъдаву рӯда, паст шудани фишори хун, дарди гурда ва дарди гулӯ кӯмак мекунанд. барои фармоиш ба рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед занг занед ва ҳар нафаре ки аз номи канали мо муроҷиат мекунад таҳфиқ калон карда мешавад. орзуманди онем ки ҳамеша сеҳат ва саломат бошед.